дӯстони азиз, ин видео бошад аз 7 дарвозаи Корвон магазинои калон доранд якм рядашта ҳамо магазинояй. Ина марҳамат бинед палтое ки дар қисми боло буд бо нишон метем 1000 сомонӣ буда нархи донаш. Анаи қисми поён да бошад 1100 сомонӣ. Беҳад палтонои хушрӯ стилои классика, касое ки мисол классически мепӯшанд бисёртар дӯст медоранд. дар ҷайи инчунин омадагӣ ҳастанд амхе куртко аз размери медонед 44 сар карда то 54 ҳастай ва ино хубиш дар чие ки мисол мех доранд дохилшон ва мехҳои инора ҷудо карда мешава, снимать карда мешава. шумо ҳамчун плашовка низ дар баҳору тирамоҳ метавонед пӯшед ва дар зимистон бо мехша дохил шуда мечаспонед. ина ҷинсиш ҳаста, дигар хелош ҳаста. беҳад анаминои фасон палтову курткои фасон ана инош боша бо 500 сомонӣ 450 сомонӣ нархошон. ауе ки дарози хушрӯ буданд аз 650 то 850 сомона нархошон. бинед хеле фасонан. доставка дорем. дар WhatsApp нависед. дар ҷа намин палтое ки ҳозир ма нишон додам. ина бинед як бори дига нишон метам 1000 сомонӣ. ино ваёшам 400-500 сомоношам агар дида бошед буд дар видеои ма. ина инош 1100 сомон. и дарозтарай 1100 сомонаш.